ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умеддорам ҳар яки шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, боз ҳаманами ласои оригинал, шолкои оригинал омадагия. Намо лоимако нархошон 300 сомонӣ. Ино ҳамаш новинкан, баъд сангошон аҷоиб хушрӯ задагияй. Наздикак марҳамат, инаи коричневишай. Азиҷа чанд гул дора, углоша машмода нишон метиҳам. Марҳамат, ино 300 сомон. Ина молоиман. Сангакошон сангои хамелеон. Инаи коричневичай, ана розовиш, ай ҳами гул, ана баъд кабучаш. Се ранг дора. Анаи гулла бо ма мехом нишонтиям. Гули чинор. Чинор меган, амре чӣ меган? Ҳами гул хулоса дӯстони азиз. Санга бинед чӣ хуб пирри санг задагиай. Ҳар як ҳами вайш гулуш сангои наздикаки хамелеон дора. Моллои макан ази дуранг аста ё се ранг? Се ранг дора. Сангошон дуранги задагиай. Нигоҳ кунед ка хушрӯакай. Ана ин рангша бинед. Ин рангшам фасон. Ё моллои ман ҳаво мегзаранд, савқинан, сабукакан. Хулоса ина марҳамат 300 сомон як либосиш. Диде чӣ хел хушрӯакан. Ҳозир бо қиматтаракоша нишон метиҳам. Бо ваюрам тамошо кунем. Ё 300 сма будам. Ина тамошо бино. Ина ёшам 300 смаяй. Дидед сангошон. Ай дигар рангш тамом шед? Ана дигар рангам дошт, так тамом шед. Нигоҳ кунед. 300 сомон шолк. Шолкои оригинал. Ҳозир дигар хелошам нишон метиҳам. То охири навро тамошо кунед. Ҷа чанд намуд омадагиай. Ана ин намудош. Сангои кулула задагӣ. Иш чанд смай? Ишам 300 сомон. Хеле санг задагиай. Ана баъд ҳаст аз анаи намуд. Қулабошонам хеле вая калицо. Ана ҳозир евростилам нишон метиҳем. Ишам ҳами калицо задагиай. Нархиш 300 сомон як либосиш. Марҳамат, хоҳишмандо нависен, доставка дорем. Касе ки мисол опто мегира бо арзон мешаванд. Ин нархҳо адонада бошад 300 сомон. Ана аз ин бо қолаби нави санг. Иям гули евростил. Ин нархш чанда? Иям 300 сомон. Ира бинед қолаби сангш чӣ хел хушрӯ. Мана марҳамат. Метавонед дархост кунед. Ино 300 сомонӣ. Ина тамошобинони азиз, анаеша бинед чӣ хел хушрӯакае. Аҷоибот сангоша бинед. Иям 300 сомонай. Марҳамат. Ман шумода якта зард нишон дода будам, вай 350 буд. Ҳозир вай тамом шудагиай. Рӯзои наздик меояд 350 сма. Вале анаи намудош бошад 300 сомон. Марҳамат. Ҳозир бо дигар хелоша ма шумода нишон метиҳам. Баъд ҳаст аз анаи намуд. Иям 300 сомон. Аз ино распродажа 250 сма да буд. Вай қолаби сангиш дига буд. Аи бошад новинка. 300 сомон. Диден? Қолаби санги новинка. Ина тамошобинони азиз 550 сомонаша ма мехом шумода нишон диҳам. Ина марҳамат. Диден? Чӣ хел хушрӯ. Ира сангошон ҳамхе гул бировардагиян. Диден? Ина аҷоибот. Ино 550 сомонан. Ази бо дигар рангшам ҳаст. Мана ранги дигараш коричневича. Ям ҳами хел 550 сомонӣ. Ана ин бошад 350 сомон. И 350 а? Ана ин 350 сомон. Нархи ранги комбахт метобад. Аз дур бинед. меги куртаи комбахтай 350. Ана баъд бо 500 сомонаш ҳастай. Ана ин намудош бошад 500 сомон. Мана дӯстони азиз тамошо кунед. Дар кор бошад нависен. Мо доставка дорем. Анавишам 500 сомон. Хушрӯ вай ҳами.
Mana rangша бинед. Чихе аҷоиб буд фасонаи рангаш. Нархаш 500 сомон. Хулас ин буд шолкои новинкаи пеши бозор. Кадомиш дар кораи нависен. Мо доставка дорем. Фақат интернет кати кор мекунем.